ҳаёт собит сохта ки дар ҳар хонаводаи зан модар бо маърифату хушахлоқ аст, фарзандони сазовори номи нек ба воя мерасанд, зеро бар уҳдаи зан модар ки меҳвари асосии ҳар хонадон аст, аз рӯзи азал вазифаи муқаддас ва басо масъулиятнок тарбияи инсони нав ва дар ниҳоди вай ҷойгир намудани ахлоқи ҳамида, шафқат ва муҳаббат, эҳсоси ватанпарварию миллатдӯстӣ, қудрати созандагию офаридагорӣ гузошта шудааст. агар ҳомили фарҳанг ин инсон бошад, пас ҳамин инсон дар муҳити хонавода ки тарбия меёбад, пеш аз ҳама барои минам фарҳанги хонаводагӣ дар маҷмӯъ ва ташаккули фарҳанги инсон, ташаккули симои ахлоқии инсон ва умуман дар ташаккули фарҳанги ҷомеа таъсири аввалин дараҷа дорад. бинобар ҳаминам мо ба ҳамин масъала бояд имрӯз диққати ҷиддӣ диҳем вобаста ба он равандҳое ки дар ҷомеаи мо ба вуҷуд омаданд. мо бисёр як таҷрибаи бою ғанӣ дар бораи оиладорию, дар бораи фарҳанги умуман хонавадагӣ дорем. ин масъалаест ки инро махсус омӯзондан дар кор, махсус тарғиб кардан дар кор, махсус дар ин бора тадқиқотҳои илмӣ бурдан дар кор. Геродот ҳам муаррихи бузурги юнони қадим мегӯяд ки фарзандонашонро аз хурдӣ, аз синни ҳамин 5 солагӣ то синни 20 солагӣ ба 3 чиз меомӯзонданд. якум аспсаворӣ, дуюм тирандозӣ, сеюм ростӣ. ростӣ ин як принсипи бисёр муҳими ахлоқӣ дар фарҳанги тоҷикӣ аст. дар оиле ки дар унҷо фарзандро инсонро дар рӯҳи ростӣ тарбия мекунанд, он оила ҳама вақт муваффақ мешавад ва он ҷомеа ҷомеаи обод мегардад. чунки фарҳанги оиладорӣ аз ҳамин ду чиз сар мешавад, яке аз ростӣ, дигаре аз вафодорӣ. ба ҳамин масъалаҳо диққат додани мо бисёр муҳим аст ва дар ҳамин рӯҳа мо бояд ҷавонро тарбия кунем. мо бояд дар дили ҳар як фард ҳанӯз аз синни кӯдакӣ нангу номуси ватандорӣ ва ифтихори миллӣ ҳисси бузурги эҳтиромро ба рамзҳои муқаддаси давлат, конститутсия, нишону парчам, суруди миллӣ ва дигар муқаддасоти миллати хеш тарбия намоем. албатта тамоми волидон орзу доранд ки фарзандонашон одамони хуб ба воя расанд, соҳибкасб шаванд ва миёни халқ обрӯ пайдо кунанд, вале орзу кардан ҳанӯз кам аст. маърифати воло дар тарбияи фарди комил бояд корбаст шавад, барои он ки фарзандон ба мисли боғи сабзу пурсамар гарданд ва дар занҷири тиллоие ки наслҳоро бо ҳам мепайвандад як ҳалқаи арзанда ва мустаҳкам бошанд. падару модар аз нахустин рӯзи тавлиди фарзанд бояд саъю кӯшиши беандоза намоянд. ман як мисоли оддӣ мегирам. масалан вақте ки ҳамин арзишҳои моро дар масъалаи хонаводагӣ меомӯзем, ҳатто бузургони ғарб эътироф карданду дар бисёр маврид бузургони ғарб аз вай ҳатто илҳомам гирифтанд. агар ҳамин фарҳанга як омӯзем таҳлил кунем бинем, ҳангоме ки духтаро ба шавҳар медиҳад, бисёр як насиҳати аҷиб мекунад. мегӯяд ки духтарам, ту вақте ки дар хонаи падар будӣ, ту дар шароити дигар зиндагӣ кардӣ, ба камол расидӣ. ту акун ба хонаи шахси бегона оиладор шуда меравӣ ва дар он хонавода мумкин муҳит дигар бошад, дар онҷо мумкин муносибатҳо дигар бошанд. вазифаи аввалини ту ҳамин аст ки ту дар ҳамин муҳити нави хонаводае ки меравӣ бояд мутобиқ шавӣ.
دیگر اینکه در عائله داری مهمترین چیزی از همه محوری این مسئله صداقت، مهر و محبت که زناشویی نقش کلام می‌بازد. اگر وفاداری، صداقت، مهر و وفای زناشویی کاسته شود، آن عائله یگان وقت آباد نمی شود، پیش نمی رود و در آنجا فرزندان خوب به دنیا آمده تربیت نمی گیرند. برای همین در همه فرهنگ خانوادگی ما از همون قدیم با مسئله مناسبت های زناشویی، وفاداری آنها، با مسئله تأثیر همه وفاداری با تربیت فرزندان اهمیت خاص داده می شد. از قدیم الایام یک محیط سالم، یک محیط بسیار همدیگر فهمید در جوانان و فرزندان در آدمان تربیت کرده می شد. تنها اویله‌های سالم کفالت رشد استوار جامعه را تامین می سازند.